Салом алейкум бародарои ҷон ва бародарои подписчикои Топ Мошинҳо. Ҳама каса созен хубен. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон, барои падешгоҳтон, барои комментариҳои хубтон. Хулас имрӯз 9 май рӯзи ғалаба, имрӯз якшанбе омадаем мошинбозори шаҳри Душанбе. Якчанд мошинаи арзон қимат ба навор гирифтем. Бисёртар не ки старатса кардем, мошинаи арзон ба навор гирифтем. Хулас савдо ин ҳафта бениҳоят хушрӯ шид. Мошина бисёри бад савдо шид, мошинаи арзон бисёртари бад рафт. Қимату 1.5 миллион бародаро. Мо бари старатса кардем ки мошинаи баҷоиёшам буард рафтем, сиёка кардем ки дея траки мондаги ахил одам боли ақлаш нагирифтаги ки бирава савдо кна ҳада рафтем ба навор гирифтем. Хулас видеора то охира нагзаронда тамошо мекунем. Зангулачаи канала давсе мемонем ки мақсад ҳар як видеое ки ма мепартом ҳар як видеои ма шумо в курсе шен ки ҳар як видеои мақсад бинед мошинаи арзон қимат чӣ мепартом. Хулас кадомеда чӣ намуди мошин мақбулай комментарияда обязательно қайдиш кунад. Ягон гапи хатогӣ зада бошем, паст баланд зада бошем зиёд мехоҳем. Хулас чӣ мошине мақбулай дар коммент обязательно қайдиш кунед. Марамат як мошинчаи навбатиро овардан. Боварка ҳамин наворои охира соткачаҳои хушрӯ овардаесам ба наворгирӣ. Мақсад як одама як стил тайёр мекунад, як намуд мекунад, мақсад мошинчаҳои беҳтарин мекунад, тайёр мекунад бародарои ҷон. Сикачаи мошина дидесен чиста стили обси тоза тайёр кардагиай. Сикачаша бинен чӣ хел хушрӯак. Хулас мошин яксола ҳуҷҷат дора, яксола танировка дора, утилизатсия дора, тайёр. Хулас тайёрай мошин ягон камбудӣ ҳам надора, ягон расход ҳам надора, кондитсионерш кор мекунад, ях нао проверкаш кардем. Хулас оид дар бораи ҳамин мошино як маълумотро метавонем бародарои ҷон. Бисёр ёракуношон задагӣ меоянд ё ки қафошон ҷои карманкошон пусидагӣ аяка бениҳоят мошинчаш тоза айги ҷои бовар ки меоянд мошинчора бениҳоят таги торошон тозаи хушрӯанд. Хулас агар ҳамин танировка гапа кам кунем, хулас ҳамин танировкаша қати ҳуҷҷат утилизатсияш ҳисоб кунем, қариб 10 000 сомон зиёд расход мешавад, кам не. Марамат як гирдиш чарх мезанем, ҳама каса нарушка краска талаб нест. Мошинчаша учёт бировардагӣ тайёр навоздухай. Волача дидесен чихе шиша стилчаи обси кадагӣ бениҳоят мошинчаш хушрӯ. Марамат ҳолати тарафиш кор надора. Марамат ҳолати қафош 4 диска балони 17, ҳолатҳои балоншам беҳтарин, бад нест. Дидесен мошинча чихе. Ҳай мошин тозаи тайёра таъриф кунем, ба арзанда ҳаста. Марамат як ҳолати қафошам мебинем. Мошин хубиш дар чия ки бензини холи ҳолати қафош нозада. Ҳамаш ҷошда. Ҳолати хубиша нигоҳ кунед чихе хушрӯакай. Бензини холи анами ҷошон мепуса, аякара диден чихе тозаи хушрӯ, мақсад варид надора. И тарафаш ҳолачам. Ё мақсад дидесен вақте ки мошин заводской ҳамин балечкои дути бошанд, инҷа да як намуд клёнкаи зарди заводской айболои ҳамён меояд. Қатии тарафош меояд ҳамун места мақсад пай мегиранд, ҳамин хеле зард мешавад агар тоза накунанд, краска накунанд мақсад. Ҳолати қафои мошинчаш бениҳоят тоза, бензини холи толи гӯшкош ҷошда, балони калидчам будай, ҷои буксировочни места ҳама ҷошам ҷошда. Марамат як ҳолатҳои балонош як 80-90%. Бисмиллоҳир-роҳмонир-роҳим. Як салонша тамошо мекунем. Апшикоша дидесен кандагӣ, шикастагӣ хеле рехтагӣ нест, ҳамаш ҷамаки хушрӯ. Марамат ҳолати салон. Салон латасална айболош чихолои фасони хушрӯ кашидагӣ, потолокшам тоза, ягон камбудӣ, ягон хатогӣ нест дар салон. Марамат як ҳолати пешиш. Марамат ҳолати тарафаш апшикаш регировка боковой доштай. Бо чӣ доштай? Мултирул дора бародарҷоно. Ана бо чӣ дора? Дута электропакет, климат контрол, кондитсионер ҳама чиш кор мекунад бародарои ҷон. Акай капоча кишо. Марамат оз як ҳолати моторша мебинем. Марамат ҳолати моторш
Атсеки фартука бардарҷоно дидесен чихе атсек ҳамаш пломбош ҷошда. Чашкоша дидесен чихе ҳамаш варид нест. Баъзеш ай зарби зарбаи хурдан ҷошан варид мешаванд. Баъд анами риадо ҳама мепуса ай яка пусидаги нест. Баъд ҳамаш заводскои хичай. Мотор 1.6 клапана, мақсад расходаш кама, ягон расход надорам. Хулас мотор, коробка, ходовой шакамега 100%, ягон камбуди, ягон ошибка надорам мошин. Мегири ҳайш мекунӣ. Хулас мошинчаш бениҳоят хушрӯ тайёр кардагӣ. Рақамош аз зери наворда мемонам, занг занед, дар тамос бироед. Мақсад пули нақдам ҳаст мешавам дарои ҷон. Рақамоша марҳамат зери наворда мемонам. Нарш боша 60,000 сомон мегака, боз муомила дора. Хайрдорои аниқ бошанд, занг зананд, дар тамос бироянд. Ба хотири бечкача обязательно лайкора мезанем. Равад боз як Астра караван, каравану сезоншунам сар шуд. Бовар кунам худо халдай бузурга гарани қимат мешавам ба фикрам ё аниқ барои ки сезони тарбуз харбузам сар шудеста. Ира солш чанда ака? 98 сол, свет металлик. Ишам нарушка краскаш кор надора, краска талаб нестани мошину, мошинча тап па тайёр бардоштаги, балонакош хуб як 80-90%. Акайра рамош варид дора ё надора? Ҷошиду? Рамош ака мега варид нест. Як ҳолати багажам мебинем. ҷошон кафидаги мея, аяка ба фикрам кафидаги нест. ҳолати тарафаш соз бад нест. Бахш акаҷон намирам як банавор бигирам. Салон ҳапшикои сиди салони дора, дарои қафо ручной ҳапшикои ҷамъи хушрӯ сиди салони тоза буда. Потолокшам тоза бад нест, клёнка кашидаги. Марҳамат дари пеш ручной, ручкаш бовар ки иш бастаги буда камтар. Хеш мехам кама. Якам беш расход дора, бо як зангиш мезанам, минус мекунам. Бовар ки дар умри ёрам арчам дига намондеста. Ака капоча кишо бинем ака. Марҳамат боз як ҳолати моторша мебинем. ҳуҷҷатҳои солнаш чанд қайра ака? Як моҳи дига ҳуҷҷат дорам бечора. О абезор. Марҳамат абезор будай, мотор 1.6 модули, атсеки фартукш хушрӯ, нозада. Чашкои пеш қафо варид нест, пеш варид нест хулас. Қафо ё мақсад чашка надоран, рама доран. Нарх чанд смака? 42,000 сомон, боз муомила дора, рақамора. Чанда ака? 97 00 28 37. Марҳамат рақамо зер наворда занг занед дар тамос биред. Марҳамат бародарои ҷон, мошинчай навбати сечкачай простой. Нархи дастрас. Нархшам бовар ки нархи дастрас ака мега ки мақсад алиш мешава ба ягон мошини ягон ё хечбек гуфти ака, хечбек ё ки каравани простой боша, мақсад я вариантора ака мега мебинем. Нарушка краскаш умуман кор надора, краска талаб нестай, танаш бовар ки шишаи краскаш ба фикрам ки наошидага. Ҳуҷҷатош чанд қашер бача? Ҳуҷҷатош бучидага? Марҳамат ҳолати тарафаш як багажша бинем ку задаги дора надора. Марҳамат ҳолати қафош камтар чанд гирифта, атсекош ҳамаш ҷошда. Чашкош варид нест. Марҳамат ҳолати тарафаш дискачои классикӣ заводскои хичонай. Дари қафо ручной, салон латасонай болош чихол кашидаги, потолокшам бовар кунем уже қариб ба хамзанира омада. Марҳамат ҳолати пешиш дарои коробка боша механик. Торпедаш кандаги, шикастаги надора. боз як ҳолати моторша мебинем бародарҷон. Марҳамат ҳолати моторш бародарои ҷон. Фартуки пеша дидесен, мақсад ба фикрам ки задаги надора. Хай бо устодтона мегирен миёрем бародарҷон. Мақсад бо маҳқули дилтон мебиненеш. Чашкои пешам варид нест. ҳолати тарафаш нарх боша 37,000 сомон мега ака, боз муомила дора. Рақамота мегӯй ака? 98 80 73 53. Марҳамат рақамо зери наворда занг занед дар тамос буред. Бародарои ҷон, боз як мошинчаи навбати Vectra A. Солаш 1995 солай.
ҳуҷҷатош чанд қайка? 7 моҳ то декара. 7 моҳи дига ҳуҷҷат дора. Светиш бад нест бародару. Свети бутулка свет. Марҳамат ҳамакаса тамошо мекунед. Марҳамат ҳолати тарафи шилюкдор. Нарушка краскаш кор надорад, диска капака. Балнош як 70-80% бародару. Марҳамат на ҳолати қафош. Як ҳолати багаша бинем. Марҳамат ҳолати тарафаш. Қафош полни губковат шумализатсия кардагия. Марҳамат ҳолати тарафаш. Марҳамат ҳабшикош кандаги шикастагӣ набуда. Марҳамат салон лата салон. Потолок сиёҳ кардагӣ. Ҳай кам беш камтар кор дора бародарҷоно. Марҳамат на ҳолати пеш дари пеш ручной газ бензин дай. Коробка боша механик, пробег боша 388,000. Як капоча мекушои братан. Марҳамат ҳолати моторша мебинем. Фартуки пешиш бародарои ҷон конкретно нозада. Чашкош варид нест, бисёршам чашкошон хатем тарафш медара. Мотор 1.6 простои модул ABS дор дай, зур дай на варианташ. Нархш боша бародаро 25000 сомон ака мега боз муомила дора. Ака вариантои алиш ҳаста ё неста? Вариантои алиш нест. Рақамо та мегӯй ака? 77 32 62 12. Марҳамат рақамо зери наворда занг занед дар тамос буред. Марҳамат бародарои ҷон, сечкачаи навбатӣ, сечкача ба нархи дастрас. Сиёҳ калуш свет классик. Сечкои классикӣ. Хулас дискачаи AMG доштае. Ҳуҷҷатош қатъи тонировкаш чанд қайка? Ҳуҷҷатои солнаш бу чи дага тонировкаш як 6-7 моҳ. Марҳамат ҳолати пешиш. Ҳолати тарафаш. Мошиниш танаш уқа кор надора. Росиям ҷое ки сери бампера дидесен, амҷо камтар сарапина кор дора. Дига у тарафош соза як ҳолати қафоша бинем. Ҳолати тарафш нозада. ҳолати чашкошам варид нест, қафош як химическа талаба. Полни тагош шумализатсия губковат кардагия. Хай бошер бача устодтун ҳамагиден меоен ай пеш бо мақсад маъқул мекунед. Марҳамат ҳолати тарафаш дари қафо ручной классико фақат дарои пешошон электро мешавад. Салон лата салон, потолоки заводскои хичай. Ай болош як чохол кашидагӣ. Марҳамат коробка боша механик, кондитсионер дор буда, мебел салон, асер дор буда. Хулас бо чӣ дора? Гази евро 4 доштае. Ака моторша мекушои бинем ака. Марҳамат оз як ҳолати моторша бинем. Марҳамат ҳолати моторш бародарои ҷон. Мошин фартукиш дар ҳақиқатан задагӣ надоштае. Швелеро ҳама ҷош дай. Чашкои тараф варид нест. Чашкои тарафшам варид нест. Хай хулас устодтуна бародарои ҷон ба ҳар ҳол мегирен меоен. Нархш боша нархи дастрас 45000 сомон ака мега боз муомила дора. Ака рақамо та мегӯй 55 47 642. Марҳамат рақамо зер наворда. Ака вариантои алиш ҳастем нест? Варианти алиш нест, суми нах мега ака. Марҳамат занг занед дар тамос буред.